Баҳор магазини 28 моя мана ба материалу ҳама халату аҳо ки вай мекунем, заниматься мекунем, бор дароварда будем зимистон ба ки сони раҳо баста шавад, рафта наметонем. Гуфта аку мана ҳичи мондагиш не, абсолютно. Мана ино дута магазин, дута магазин инонда буд, мана инанда магазин, ҳама пепел, ҳичи нест, аз хокистар. Чӣ қадр маблағ тахмин бор доштед? Ҳозир вообще 50 000 буд, 50 000 доллар борам буд мананда. Ман дута магазинанда, чунки ин ман ҳисоби дута магазин, ани ман ҳама хе буд. Документҳо ҳамаш ҳаминҷа буд, налог, патент, документҳои даже бачаҳо ман ҳаминҷа, ини хонам, документҳои хонам ҳаминҷанда буд. Хокиза шуд, сӯхт магазини 21, 27 Олтмишу Мадина Абдуҷаббаровна. Ман Толибою Матлуба. Ҳол ҳичи мондагӣ не? Ҳичи нест. Комиссия ташкил шудааст, ягон чи ваъда кардан, гуфтан? Ҳичи ваъда кардкишоне, ҳичи гап доскишоне. Мана истодем, моя қавлака досан, истон, истон, ма ҳичи намедонем. Мо истодем, нигоҳ каркани чо мекунам. Даромада дидед аҳволи? Не, даромадагим не. Ман чунки ашурои ки ман маъзам байнсанда будам, ман ҳозир аку омдам. Барои чӣ намемонанд даромада? Намедонем. Мана пеша сахт гирифтаги. Мана мин ҷи агар ҳозир донид, агар мана мин дӯкончаҳо нашуданаш дар кор буд. Барое ки пожарный даромадан ба ҳазор инҷи акун васеъ кардан. Инҷи намша якта мошин ба зӯр мегузашт ҳамин қадар вақт. Даже метонист, ҳаққаш буд пожарника ки ҳамина вайрон кард, даромада ҳаминҷо спасать кардан ба. Қоида сета магазини калон калон месӯзаду пожарник якташ ба успеть намекунанд то вай кардан ба, хун доштан ба, куштан ба. Кушта метонистам пожарник. Чун вай, чунки вай сар шудагӣ. Ҳаниф сар шудагӣ, Ҳаниф Сино тиҷорат дар гифта сони баҳор ба омдагӣ. Сабабишам маълум нашудааст, сабаб? Не, намедонем мо. Мана истодем, нигоҳ карда ҳамаша. Мана бентон, худотон кани чизе вывод мебаротон. Қоида плакат мистад, дарун сохта лахлах шудагӣ. Ҳамин қадар мудҳиш ин ваи фавқулода, ин ҳодисаи фавқулода ин. Ина ман намехостам ё ин одам намехост, ин мо мехе омад, мова қоида телефон карда, имрӯз борам ҳамин қадар ҳайманба борам ёфта те мегӯяд, ми кадом арӯи инсофгирӣ не одам. Ва одам акҷо фтият, сӯхта хокистар шудагӣ. Ҳозир ҳамон одам ҳаминҷо омда. Ябош мона ҳамин телевизион фаҳмонтон. Омдагӣ ин кун ҳамта гӯйдагат одаму одамагирӣ неде.